бародарое ки пурсид ҳеса буданд чиқе мехӯранд хемохем спирулина хизмат шумода нишон медиҳем. ой ши гармака мегирӣ мерези да калда средний имка мисол абишни хемохем авой када тайёр мондум чунки ман баъд даст кор кардисам мерезиш ой жидки яка маззаи алаф дора талхам нест тиршам нест ана як маззаи алафи тоҷикиро дора. Ман бори якум хӯрданда фикр кардам ки ҳамон алафа ҳам маззаи алафҳои зардака дора. Намедонам шумо дида бошед надида бошед даккаҳо мешавад вале алаф мақсад намехе обушо ҳамаша мерезем. Так баъд обычно мекуниш тамом. иҷода ҳастай бо не женшен чиқале ки бародар мон гуфт женшена намеяй нами женшена ё порошокан ну ранги порошокан чой пӯе ирам ҳамин тарз мехӯрем. шумодам женшеншам нишон медем ма дақиқа об мерезам. намехе женшен ҳамашон да таношон нависаги кадом тараф рӯй мекунем сона нависаги ки ҳамин ҷо рӯй мекунем. чой на чой пӯе ирам нависаги ҳамин ҷо рӯй мекунем. иҷода бо ҳастай пробиотик на пробиотикам нависаги ҷош рӯй мекунем. женшенам хемохема мамхе нависаги ҷои қайчи ай тараф рӯй мекунед олоз меро ай ҷо рӯй мешавад. хайш ёш спреян витамин эса зуна нишон дадам. Ма шумо доза витамин эса нишон медем тарзи хӯрдани витамин эса. витамин эсам айнан ҳамин намуда барои ки ирам мамхе стрелкаш ҳастай ҷойҳои кадан ирам порошокай ё ҳамашон порошока ёро мамхе гарма мерегире чӣ гармака ҳӯй мекунем мамхе мана смаки ҳӯй мекунем нишон медем. на ҳӯй кардамаш ман чун ман баъд аз кор кардам наметавонам иш анамхе одаготака и женшен анамхеле яда оби гармакак мегиред чунки и бояд ҳал шава. ира да як рӯз як бор мехӯрам. женшена да ёдтон бигиред женшена да як рӯз як бор саҳар. хемохем дар як рӯз 2 маротиба як стикша 2 маротиба якта саҳар якта бега. агар ки шумо нав якум бор хӯрдиста бошед 3 рӯзи аввал якта ҳамира нимша саҳар нимша бега. агар баъди 3 рӯз уже як стикша саҳар як стикша бега хӯрдан пеш аз хоб 4 соат пеш аз хоб хӯрдан накун. ҳам пробиотикам чой да як рӯз як бора саҳар. витаминам ҳамхе саҳар бега 4 соат пеш аз хоб. женшенам саҳар хӯрдан накун. желатинам пеш аз хоб да хоб хӯрдан накун саати 4 соат пеш аз хоб хӯрдан накун. ҳамин дурора на дертар аз 4 соате ки боша барои хоб рафтан. уже чойшам женшенам ина ҳал шид мекавиш ҳал мешавад худш. яъне ки мақсад женшен порошок пробиотик чой витамин эс ҳамашон як намудан. мақсад ҳамин тарз кати мехӯреншона ҳамин тарз кати об мекунед истифодаш мебаред. хай ёш кофеан чанд намуд кофеи араби ҳамин ширкати атомияй спрей барои мӯи сар хемохем и кремай хай. так иҷа бо як чиз дигар нишон надодам анаҳа навда ёред мерасид. иҷа чи ҳаста железа хизмат железарам нишон медиҳем. железарам айнан ҳамин тарз атоми ҷойҳои карданаш нишон додага. ирам порошокай ирам дар як рӯз як бор саҳар
баъди хӯрок хӯрдан. Ёра ҳамаша якборӣ мехӯранд. Якборӣ и чояк. Тарзи чой хӯрдан накем дар як рӯз барои чой як бакали майдаг не, мақсад бакали калонтар боша, 1 литр, примерно ним литр боша, бохӯбай, барое ки талхи бад мешавад. Агар 1 литр дакунӣ, талхи бад намешавад. Агар ки майдаг дакунӣ, бисёр талх меша, хӯрданаш бисёр мушкилай. Баъд рекомендатсияи Атоми Хача мегӯяд ки ира дар бисёртар примерно ним литр зиёд то 1 литр хӯрдан дар кунай. Ира дам мекунед саҳар кати чой, аз саҳар то обед хӯрдан дар кунай. Яъне ки дар як бори хӯрдан нео, мисол як банка 1 литра дам мекунеш, ҳамин чоя рӯз то обед, аз саҳар то обед, мисол бакали майдаг да кам рехта хӯрдан мекунед. Тарзи чой хӯрданаш. Дигарошам биотик, железа, витамин С метавонед ки як бор хеле майдаг бакалчада истифода баред. Ранги янами женшен.